Ман ҳамин аст, бародарони азиз, духтуре ки дандонои шуморо меканад. Чикор кунам? Мемонам. Духтур инаи бародарам якум пациент. Саломат. Боше ина. Ин ҳамин бародаро гуфт, чӣ хеле ки гуфтам, кабинети 55 алиф биромада, рост мебинед, дасти рост. Дӯстони азиз, боз ман ба шумо рафта обязательно ҷойро нишон метиҳем, ки дар ҳолати дард кардани дандони шумо куҷо рафтан дар кор аст, назди кӣ рафтан дар кор аст. Ӯ тоҷик аст ё ки дигар миллат, ба шумо ҳозир ман ба пуррагӣ нишон метиҳам. Дар худи Таганский ряд, дар Таганский ряд, дар чорум ошёна, дар охир кабинетша мегумтон. То охира видео интизор шавед. Зубной врач, хирург, устоди илм, дар мединститути шаҳри Душанбе дарс додагӣ аст. Миллаташ тоҷик аст, бародарони азиз. Духтур дар территорияи Таганский ряд, ина Таганский ряд, ина Пекин, Ханой, дар худи торговый комплекс Таганский ряд, чорум ошёна кор мекунад. Зубной врач аст, муаллими калони донишгоҳи тиббии шаҳри Душанбе аст. Ҳозир дар шаҳри Екатеринбург барои мардум хизмат карда истодааст. Ана рӯ парои кӯчаи Технический, якум ход хати медроем, прямо медроем, дар лифт мешинед, чорум этажа зер мекунед, пеш духтур мераем. Рафтем, нишонтон медиҳем. Мегзарем, дар дромем, рост меем, тараф лифт, тараф лифт, тараф рост мегардем, рост мебием, ана инҷа лифта, ана лифта меҷиқем. Дута лифт дорем, иша, иша дард мекунем. Лифт ина омад, а як то сера мерава лифту ваиш, а як то ду боло да наистагия. Вақти лифт расид, первый. Спасибо. Лифт мебурем, рост мерем, инҷа рафта кабинети ман буд. Ана инҷа наистагия духтури дандон. Дидем, дидем, духтури дандон. Ана лифт намода, духтури дандон дидем. Ана инҷа ина духтури дандон. Чӣ гапи ҳаста? Ҳоли одам дорам, ба фикрам. Котакам. Боше ина. Ин ҳамин бародаро гуфт, чӣ хеле ки гуфтам, кабинети 55 алиф биромада, рост мебинед, дасти рост. Дӯстони азиз, ногуфта намонем, ки рӯзи сешанбе то соати 5 шаша кор мекунанд. Дигар рӯзо агар шумо занг занед ва гӯед, ки баъд аз кор мебиём, вақт надорам, соати 6, 7, 8 бошад, агар духтур ждать мекунад шуморо. Инҷа то соатҳои 8-та ба фикрам ё ки 9-ра кор мекунад. Танҳо метавонед шумо бо воситаи телефон гапзанон кунед, ки то кая шумо да дар кора. Бисёр одамо рӯз да наметавонанд, баъди соатҳои 6, 7 меянд, ягон ҷо кор намекунанд. Агар шумо залул мондед, ҳатто шавам боша, ба ҳамин номерҳо занг занед, дандонтон дард кунад, ҳалли дардро мекова, меёвам. То бозӣ, дӯстони азиз, ин хабар буд ё ки пешниҳод буд, ё ки як рекламаи бепули дигар барои як бародари тоҷик. То бозӣ.